лаҳзаи наворбардории Заурдахте акос ва филмбардорӣ шинохта. дар ин ҷо ӯро барои сабти филми вохӯрӣ дар масҷиди кӯҳна дар пои чархбол мебанданд. дар ин намоишгоҳ акси худи муаллиф ва 200 аксҳои бардоштаи ӯ аз гӯшаҳои гуногуни Тоҷикистон ва берун аз он ба намоиш гузошта шуданд. ин намоишгоҳро Заур ҳанӯз дар зиндагиаш бисёр мехост ки баргузор кунем. мегуфт ки як намоишгоҳи дигар бошад. аксҳоро ҷамъ карда ҷудо ҳам мекард. инҳо омода буданд. аз сабабе ки барвақт моро тарк карду натавонист ин орзуяшро амалӣ кунад, мо наздикон хостем ки ин орзуяшро худамон дар амал татбиқ кунем. чойхонаи овозадори роҳат, нерӯгоҳи барқиёбии Норак, Душанбеи қадимӣ ва пойтахти нави Тоҷикистон. манзараҳое ки аксбардорӣ шуданд, меҳмонҳои намоишро муассир кард. аз ҳама бештар бароям манзараҳои кӯҳистон писанд омад, зеро ман худ зодаи он ҷойҳо ҳастам. хаёлам ин аксҳо бо як меҳри махсус аксбардорӣ шуданд. чизе ки боз писандам омад, дидани аксҳои Душанбеи қадим аст ки ҳарчанд ҳоло тағйир ёфтааст, аммо дар хотираҳои мо мондааст. чандин албомҳои худ ки зиндагии Тоҷикистон аз нигоҳи Заурдахте ном дошт, 2 дафъа интишор шуда буд. ин манзараҳои зеборо, ин инсонҳои чеҳраашон, нигоҳашон, чашмашон ҷаззобро мехост ки ҳарчи бештари мардум дар Тоҷикистону дигар кишварҳо бубинанд, дар дилашон як аксандозӣ ёбад, ҷаҳонашон ташаккул ёбад, зебоиро бибинанд ва аз зебоӣ дигар инсонҳо дар дили онҳо танинандоз гардаду тафаккурашон ташаккул ёбад ва ҷаҳони зебоишиносишон ҳарчи густурдатар бошад. аввалин намоиши аксҳои Заурдахте соли 2003 дар шаҳри Душанбе доир гашта буд. ӯ садҳо акси худро дар Чин, Ҳиндустон, Ҷопон, Фаронса, Олмон ба намоиш гузоштааст. то бознишастагӣ ӯ 13 филми бадеиро ба навор гирифт ва чанд филми мустанад сохт. бо вуҷуди пиронсолӣ то рӯзҳои охир бо студияи Тоҷик филм ва расонаҳо ҳамкорӣ дошт. ман худро инсони хеле хушбахт меҳисобам, зеро бо як инсони хеле бузурге чӣ дар ҷодаи ҳунар ва чӣ дар синамо рӯбарӯ шуда кор кардам. баъд аз пошхӯрии Иттиҳоди Шӯравӣ вақте аз киностудия ҳам рафтанд, Заурдахте бекор монд. инсоне ки солиёни дароз заҳмат мекашиду зиёд кор мекард, худро аз даст надод, бо аккосӣ машғул шуд. бубинед ки ҳоло вай пас аз худ ба Тоҷикистон чӣ меросе гузоштааст. Заурдахте фарзанди як хонаводаи тӯдаиҳои Эрон буд ки дар 14-солагӣ аз Эрон ба Иттиҳоди Шӯравӣ ҳиҷрат кард ва баъд аз зиндагӣ дар Туркманистону Доғистон ба Тоҷикистон омад ва ин ҷо муқим мешуд. рӯзи 15 августи соли 2024 дар як тасодуфи нақлиётӣ дар роҳи Варзоб ҳалок шуд.